Миллион бизанаш ака. Причина. Причина. Причина накун. Ина иҷода ма. Ту ҳақ надори телефони маро гирифтан. Ту ҳақ надори. Ту ҳақ надори телефони маро гирифтан. Ту причинаша гавзан. Ту причинаша гавзан ама. Причини асоси ман кадаги та. Хай, тасма 500 иҷа чӣ причомад? 500? Ҳа. Чӣ причома иҷа 500? Не, ту ҷавоб те гапи да охи ака. Ту 510 маро нависондести. Ту на прокурори на суди мара допрос накард. Не, ту қонуни хита ака ҳақ чиз ку. 510 ту маро барои чӣ заести? Тасма менависӣ мера. Тасма? Тасма барои чӣ менависӣ ту? Ту маро барои пешход манъ кардӣ. Барои пешход манъ кард, кадом нарушение? Ака, ту дар иҷа набе. Ой, ну светофорро соз ку. Светофорро ту соз ку ака. Ту коргари давлатӣ, ту светофорто соз ку. Ай рӯзе ман таваллуд шудам, светофор кор намекунам. Ира соз намекунам, барои соз кунам тамбашавӣ мешавад. Чӣ мешавад? Тамбашавӣ. А, шумо ай пулгирӣ мемонед? Тамбашавӣ мешавад. Тамбашавӣ чия бой? Ту худат гапи худат ҷавоб дода натонистеси. Чия? Раҳ маҳкам мешавад? Барои чӣ маҳкам мешавад? Ҳамун шофёр худаш ақл дорад, светофор да беста, ҳай куна бирава. И ай куҷо омадаги акам? Айёнай? Ҳамун ёвон да иқа бангиву мангӣ пайдо шуд, дигар моро адаб банкаш бировариса. Вақто ки нозирро боздошт мекунад, подозреват мекунад. Гапзаниё тран гапзаниё? Ай ту чӣ хеле ака? Бегам мезанед, саҳар мероед, дар сар рул мешинед, шуморо ҳеҷ кас гуфта наметавонад. Барои ки шумо қонун доред. Барои ки шумо қонун доред, на? Мо мардум қонун надорем, а?